ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Дӯстони азизу меҳрубон, чӣ хеле ки шумо дар иҷо дидаистед, ин гулдастаи зебо аз номи гулдухтаракҳои зебои ма дар командаи ма, ки мара ҳурмату эҳтиром карда ба муносибати зодрӯзи ма анами дастагила бо як торт ва як ангуштарин мара қадр карда ба гуфти чизо бигем сурприз кардан. тӯҳфаи ногаҳонӣ дар хона шиштагӣ будам, яке занг задан духтарако, ма хабар надоштум. анами хел тӯҳфаҳои беҳтарин барои мо овардан. чӣ гуфтаниям, гап дар ин тӯҳфа нестай духтарако. дӯстони азиз, гап дар қадри одама донистаншон ва ҳурмату эҳтиром карданшон. албатта ки ин ангуштарини тиллоай ва бениҳоят хурсанд шидам ва хостум ин хурсанди худма баҳри шумо нишон битиём, ки дар ҳақиқат духтаракҳои ма духтаракҳои беҳтаринанд. аз ҳама ҷа истода ба ҳар яки во раҳматномаи худма мерасонам. раҳмат, ки духтаракҳои азизи ҷон мара қадр кардед ва вақти худтона дареғ надоштед. боз ҳам анами хел видеоҳо тайёр карда ба ман равон кардед, табрикотҳо кардед. як ҷаҳон аз шумо миннатдорам. ва дӯстони азиз, ин табрикномае ки дар рӯи экран мебирояд, ин ҳамаш аз номи духтаракҳои группаи беҳтарини ма аст, ки хеле оҳора дӯст медорам, онҳо ҳам мара хеле дӯст медоранд. тӯли 5-6 моҳ шид, ки мо як ҷоя кор кардаистем, ҳамчун апаву хоҳар шуда кор кардаистем. ва ба шумо гуфтанем, ки агар хоҳед, ки дар ҳамин группаи беҳтарини мо дохил шудан, метавонед, ки дар номерои болои экран буда нависед. ҳатман шуморо ба гурӯҳамон қабул мекунем, як ҷоя бо шумо кор мекунем. дӯстони азиз, кор барои занҳои хонашин ва духтарҳо, донишҷӯ духтарҳо. аз 14 сола боло шумо метавонед дар ин компания омада кор кунед. анами хел ҳамроҳи мо апаву хоҳар шуда як ҷоя бо дастгирии якдигар ба пеш меравем. ва як бори дигар миннатдории худма ба о апаву хоҳарое, ки мо ҳамчун апа дар тӯли ҳамин 4-5 моҳе, ки мо кор кардем, ҳамчун апаву хоҳар шудем. миннатдоригии худма ба ҳар яки онҳо мерасонам, чунки онҳо мара қадр карданд. ман ҳам қадри ӯро медонам. худованд мара қадр кардиян ва ёрам қадр куна. як додиян ба ма, ба ӯ худованд 1000 бутия. инами хел дӯстони азиз, давоми видео бошад. Мода дорожение учаш? KFC рафтем. Няке мо папашон жадам. Папашон вида халида се бре бухуре, ха? Помог возьмем. Да детски площадки дайте хастай. О, онҷа да нести иқоат боҷибани ба мекуна. Фавити. Фамидет, а? ғалтиданшона бинем. Иёро бине дакое май дакое ниниян меги. Тебе не стыдно, а? Такая большая девочка. И Элифу хамнема мефарзу беҳад хостест будам инҷо шиштан нешиштааку. Мор хандамон гирифта.
дӯстони азизу меҳрубон, вақти буромадан дар ҳамин ҷай нами ду актёр бугем гудако кади бозӣ када истадан. Фаризам хост бирава рафтак и катиамё бозӣ кард. Хеле видео кадаги будум, хостам камтаракша баҳри шумо монам, лекин азбаски дар инҷа музика баланд буд, барои вай музикаро киштуму аз болош гап задистам. бениҳоят Фариза чақона кард, мехоҳад дар ҳамхеле чизо иштирок кунад. давида худаш рафтак. ма хиёл мекардам ин русиро намедонад, лекин мефаҳма, гап мезанад. ҳаму чӣ дуровардем. 1 соат мондем шона, мо хумон гаштем кати шаварам и боша бозӣ када, кати авай гап зада, кати гудако истодагӣ буд. ина иҷа Элиф ҳамиқа биё меги, Элиф нарафтеста, и боша худуш ба худуш кати ҳами гудако бозӣ када истодай. ака кати ваё якҷоя нашидестай, ҳолиам худча иқа уқа буромадагӣ ки нестай, кати гудако якҷоя шидагӣ нестай, худча камтарак ҷудо кадестай, лекин ба ҳар ҳол хеле гудаки ба ғайратай рафта бозӣ кадан мегирад. Инаи Элиф боша медона русиро хушрӯ гап зада метона, лекин намехоҳа инами хеле чизода рафта бозӣ када хуш надора. И Фариза боша ҳамхалиёро хеле дӯст медора, ҳами ҷое ки хулигания бениҳоят дӯст медора. хулиганка ки аста мехоҳа ки ҳамхеле чизода иштирок куна, бозӣ куна. ина мехоҳад дӯстони азиз, мо буромадем аз июн ё хеле бозӣ када ососта рафтаистем, аммо ҷо савз шуда иҷора якбораи тоза кадем. ина торговый центри июн. мо фақат ҳамиҷа меоем, праздникомона ҳамиҷа ҷашн мегирем обични. ина қоқуфои иҷа, гулои зардаки иҷа калон калон ай Тоҷикистон майдатара. эро би чиқадр хушрӯ буромада. ини тарафуштан будага мара тарошидем. ина мехали якум соле ки мо омада будум, як бор дигам дар блогам гуфта будум, ина пушти ҳами домода квартира гирифтадам. усу ҳар рӯз қариб ҳамҷа мемонем, барои вай ай ҳамуҷа ма ҳами июна нағз мебинем. чанд магазинаш маҳкам шудаги, чанд магазинаш маҳкам шудаги. ай та ин хали ҷои площадки детский дошт, ҳам хушрӯ буд ва ё маҳкам шудаги. неки майдаг наҳуй кадианаку бо немехерхай ососта рафтадем ва ёро биқадари гул чиндан. раҳмат барои ма чинда бидиан озида машрутка мешинем бо хушрӯ мерезан. ҳамин хел дӯстони азиз, влога ба поён мерасонам. то влогои оянда дар паноҳи худо бошед. худованд нигаҳдори ҳар яки шумо бошад. иншаллоҳ ки бо влогҳо мешавад, интизор шавед. ва як бори дигар миннатдории худма ба духтаракҳои группам мерасонам ки раҳмат.